дариҷа духтаро як магазин махкам шид. ин амҷа чизе мебинен, ина нигоҳ куненда безрукавкаяй, кожинкаяй, намхе курткояй, ҳамаш бори туркияй, ҳамаш анамхе оригинал халатҳои фасонай дидестена. бинен чихе хушрӯчаян. нархошон аз 100 сомон сар мешавад то 800 сомона. бовар кунед нами халатҳо 900 1000 сома чизай, лекин иҷада ҳозир ҳамаи борое ки мебинен аз 100 сомон то 800 сомон шидагай. мисол 200 сома ҳастай, 300 сома, 500 сома. инам хеле қиматаш 800 сомонай. марҳамат бинависен шона яктаи дутаи мондагай борошон бинависен шона мефаҳмонанд кадомуш чанд сомонай. ина чи хеле дидесен ҳамаш бори туркияй духтаро. нами халатҳоро бинен чанд сома халатай. ина ҳози нами чи хеле гуфтан безрукавкои фасон ҳамаш бори оригинал. мисол 100 сум, 150 сум, 200, 300 то ҳами 800 сум, 500 сума ҳаста иҷада. нам хеле нархо. халат ҳамаш турецки баъд иҷада аҳамиятенда духтарако кожинкау инам хе беустинако кадомша ки мебинен ҳамаш борои туркиян. мана бинен чихе фасон размероям мисол яктаи дутаи мондагай аз ин модел набоша аз як модел дигаш меёбен. беҳад хушрӯ. мана халатошам халатҳои сифатҳои зури зур. магазин ки маҳкам шидагай бо нархи дастрас ҳамин чизоро духтаро супед кунен харидорӣ кунен. хоҳен ина бренаи пеш бинен ба ҳазур тамошо кунен баъд харидорӣ кунен. хоҳен нависен расмоша мепартоянд тона хушрӯ карда баъд доставкатон мекунанд. нигоҳ кунен дидена духтаро дувои кошам ҳастай ҳамаш бори оригинали турецкияй. як чи дига да духтаро ози наворда безеб омадесте барое ки видеоро карда равон кардаган сифат камакак вайрон шидагай сифати видео. лекин шумо нависен расмои оригиналаша партояндтона биненда чихе хушрӯан ҳамаш бори якумсортай. мана марҳамат бинен кожинка, куртка, плаш, безрукавка, халат, хулас ҳар он чизе ки мебинен бори беҳтарин сифатдор борои бренд. мана марҳамат нигоҳ кунен чихе хушрӯбай куртоошам фасони бадай духтарако яктаи дутаи мондагай. мана ипекора дидена чихе фасонай. ипек ҷакардои турецки ҳамёям ҳамаш акция дафтидаган. мана инора бинен духтаро дутарафҳои оригинал чи хеле гуфтум турецки на ипек курто. ҳамёра скриншот кунен партоен шона нархоша якта ба якта шумода мефаҳмонанд ки чанд сум шидагай. ай 100 сомон то ҳами 800 сомонай. мана ҷудогона нархоша яхчон пурсен пурра ҳамаша мефаҳмен. неки ҳамун нархҳое ки будан ҳамаш арзонай духтаро бовар кунен ай сари ҳар якташ 200-300 суми камшуда арзон шидагай. марҳамат бинависен равонтон мекунанд.